тамошобинони азиз, дар ин ҷо бошад ман мехоҳам барои шумо намха курткаҳои беостини туркиро нишон диҳам. Размерҳои калони хушрӯ дора, марҳамат, анами сиёҳ, тёмнаш сини ҳастай. Нархҳои ино 800 сомон, нархи донаш, агар дар кор бошад бо нависед. Баъд ҳаст курткаҳои ам балшимерка, беҳад стилҳои фасони хушрӯ, тоза туркӣ 1300 сомонӣ. Марҳамат, биёед ма ин видеоро аз бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 7-ум дарвоза, магазинои калон аст, 1-ум ряда ҳамон магазино. Иҷада инчунин ҳаст палтоҳои беҳтарин, хушрӯ, размерашон то 5 XL ҳастай, пайдо карда метавонед то 5 XL. Нархҳои ино бошад 850 сомон, нархи донаш, бо оптимуш арзонтар мешава. ина касе ки палто мехоҳа нависед. чӣ хеле ки гуфтам то 5 XL ҳастай и палто. ҷада чанд моделаш ҳаст, рости аз анамино мо чанд намудша нишон додагӣ ҳастем. аз ҳамин палторо аз 370 сомон сар карда нишон додагием то 1,5-2,5 ҳазораша. ина кадомеш ки дар кор бошад метавонед ки пайдо кунед. омада аз бозор рақамошона ма гуфтум, суроғаша гуфтум, фаҳмондум. ана курткош беҳад хушрӯ аз ҳисобе ки мисол балшимеркаян. ино борои ӯзбекистонош арзонтара. инами курткаҳои беостина ҳастай, борои ӯзбекистонош аз 180 сомон сар меша то 250 сомона. агар ки мисол аз бори ӯзбекистон хоҳед, марҳамат, вайшам ҳастай. дигар видеомона тамошо кунед. ба фикрам 2 рӯз пеш ё 1 рӯз пеш ма видео партофта будам, ҳамхе курткачаҳои беостин буд. дар ҷа нархошон 220 сомон, 180 сомон ҳамхе нархҳо доштанд. хулас бо мо бошед. хайр.